исрофил бобомаликов собиқадори соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ, марди ҳалиму хоксор, содиқ ба касбу фаъолияти худ ва инсони хайрхоҳу пуштибони ҳамешагии пирону маъюбон ҷашни милод доранду имсол навадсолагии худро дар ҳалқаи пайвандон ва ёрудӯстон таҷлил мекунанд. дар ҳошияи зодрӯзи ин инсони самимӣ бо соҳибҷашн мусоҳибаи хосае доштем, ки аз ҳаёту фаъолияти меҳнатӣ ва зиндагии дуасринаи устод нақлҳои ҷолибе шунидаву якҷаҳон маънӣ гирифтем. бояд гуфт, ки исрофил бобомаликов новобаста аз сину сол имрӯз ҳам бо қуввату бардам буда лаҳзае бекор буда наметавонад. замин нағз мебинам, агар бошад ман ҳамин гирди атроф дарахт мешинонам, пайванд мекунам, нигоҳ бӣ мекунем. ҳамин хел ҳавсала ҳаст. одатан бисёр телевизорро мебинам, программаҳои ҳархеле ёфта ҳамуна нигоҳ мекунам. баъд китобҳо ҳаст, китобҳо хонда мехонам, беайнак мехонам. ҳамин шикафҳо ҳамиш китоб вақти кор ба китоб гирифта мондагӣ вақт набуд хондан ба ҳамуна хонда буд набираҳои писаро тавсия мекунам ки китобҳо ҳайф нашавад хондан дар кор. ҳоло устод дар шаҳри хуҷанд ҳамроҳи фарзанди хурдиашон Фирдавс Бобомаликов ва келину набераҳо зиндагӣ доранду давлати пирӣ меронанд. рӯзҳо бо тамошои барномаҳои телевизионӣ, хондани китоб ва каме меҳнати ҷисмонӣ худро банд мекунанд. ҳангоми суҳбату наворгирӣ огоҳ шудем, ки устод бисёр китобҳои замони шӯравиро бо худ нигоҳ доштаанд. имрӯз ҳисси шунавоӣ ва биниши хуб доранд ва бемушкилӣ китоб мехонанд. аз замони фаъолияти пурсамари кории худ низ лаҳзаҳои зиёдеро дар хотир доранд, ки имрӯзҳо ба хубӣ аз онҳо ёд мекунанд. як рӯз котиби ҳам аввал ҷиғ заду ба холам то аз инҷо мебурвӣ гуфт. куҷо равам? баъд истоду гуфт ман ҳозир телефон кунам. баъд лелнобод Рифат Хаҷиев ба телефон кард ва як ҷавоб доданд, ки душанбе вазорат баравад. ман аз ҳамон вақт душанбе назди вазир даромадаму. баъд аз чанд вақт суҳбат ман бо ҳамроҳишон комитети марказӣ ва барои суҳбат мудири шӯъбаи комитети марказӣ оид ба илмон таъминоти иҷтимоӣ қабул карда суҳбат кард. баъд аз суҳбати вай вазир гуфтанд, ки соати 3 котиби комитети марказӣ Ибодат Раҳимов қабул мекунаду ман гуфтам худат танҳо меравӣ. ман соати 3 рӯз назди котиби комитети марказӣ дар қабулишон омада Ибодат Раҳимов қабул карда суҳбат кардану ҳамин қадр хайри хуш карда ҳамин Лелинобод ба парвоз карда омада. исрофил бобомаликов 20 майи соли 1935 дар деҳаи Кулолии ноҳияи Панҷакент чашм ба олами ҳастӣ кушоданд. пас аз хатми мактаби миёна омӯзишгоҳи омӯзгории шаҳри Панҷакент дар донишкадии омӯзгории шаҳри Душанбе таҳсил намуданд. солҳои 1958-1965 дар деҳаи худ ба сифати муаллими мактаби таҳсилоти ҳамагонӣ ва котиби масъули ҷамъияти дониш дар шаҳри Панҷакент фаъолият карданд. соли 1965 тақдир он касро ба шӯъбаи ҳифзи иҷтимоии аҳолии шаҳри Панҷакент овард ва то соли 1968 сарварии шӯъбаи мазкурро ба зимма доштанд. сипас барои таҳсил ба мактаби олии ҳизбии шаҳри Тошкандро хат гирифтанд. пас аз хатми мактаби мазкур солҳои 1970-1971 дар кумитаи шаҳри Панҷакентии ҳизби коммунист ба ҳайси дастурдеҳ инструктор кор карданд. сипас тамоми фаъолияти меҳнатии худро бо мақомоти ҳифзи иҷтимоии аҳолии вилоят пайвастанд. шуруъ аз соли 1971 яъне аз таъсисёбии вилояти Ленинобод то соли 1995 25 соли пурра дар вазифаи сардори идораи ҳифзи иҷтимоии аҳолии вилояти Ленинобод имрӯза сӯхт адои вазифа карданду бо ҳамин ба нафақа баромаданд. Ленинобод ба парвоз карда омада аз 1 феврали соли 1971 вазифаи мудири шӯъбаи таъминоти иҷтимоии комҷирои вилоятро то соли 1996 25 сол ба дӯш доста кор кардам. вақте ки сину сол ба нафақа биромад ман хоҳиш кардам, ки ман ба нафақа гусилонам. бо ҳамин як ҷамъомади вилоятӣ ташкил карда комитети партиявии вилояту комҷироя
من به نفقه سین سالی گسیلاندن. این نفقه امروز نامش نفقه برای کارهای خدمت‌های مخصوص در نزد جمهوری تاجیکستان نام دارد. من از سال 1996 تا امروز نفقه گیر میباشم. حالا استاد صاحبی 4 فرزند، 18 نبیره و 21 ابیره می باشند. با اهل خانواده دولتی پیری می رانند و از سلامتی خود شکایتی ندارند. به نبیره و ابیره ها نیز بیشتر خواندن کتاب و صاحب معلومات شدن را توصیه می دهند و خود آنها را نظارت می کنند. یعنی در تربیه نسل جوان عائله سختگیر و سرطلب هستند. این را فرزند خردی استاد فردوس باباملیکوف که همراه پدر امروز زندگی دارد تصدیق می کند. وی گفت از فرزند چنین انسانی خاکسار و صمیمی بودنش افتخار دارد و در جامعه نیز امروز از دولت پدر همه فرزندان صاحب آبرو و احترامی خاص هستند. ابو سریز به کار کردن رئیس شده. دوایی همون پیرو کمپیروی و بیچاروی و مدریدوی و همیدهی گرفته من تا حاضره دوایی هم نکته گشته. همه اول بیمار شدم. پاشم بعدی هم وای گنگری نمید چی شده وای شدیم. اون خیلی ترسیده وای کردم. دکتر با رفت وای کرده همیشه. با پا مانده وای کردم. امروز استاد باباملیکوف کارمند شایسته جمهوری تاجیکستان، گیرنده نفقه برای خدمت‌های مخصوص در نزد جمهوری تاجیکستان و سابقه‌دار ساحه حفظ اجتماعی اهالی ولایت سوخت میباشند. همگان او را تا حال همچون کمونیستی حقیقی، مردی عدالتجو، راستقول و راستگو میشناسند و احترام میکنند. در مکان زیستشان نیز سرداری بینای استقامتی 113 خیابان فردوسی شهر خوجند را بر عهده دارند و همسایگان از بودنشان افتخار میکنند. استاد اسرافیل باباملیکوف بعد از چند روز دیگر میلاد دارند و به سن مبارکی 90 سالگی میرسند. فرزانه شمسی و پرس تیجی، شهر خوجند.